имрӯз занакҳои лаби обкатӣ камтар маслиҳат кардем, курси рублро каме боло бардоштем. хушхабар, лайкора зер мекунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Бахтиёр Тиҷӣ. қурби асъори милли имрӯз 13 октябри соли равон лайкора зер мекунем. 100 евро дар ватани азизамон неву дар Россияи азизамон 6182 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Одинсово 6372 рубл. 100 евро дар ватани азизамон 984 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Бишкапа Ёвон Дағара 1015 сомонӣ. як дона 5000 рубла дар кортҳои милли 790 сомонӣ зудтар равона кунен. Имон International пул равона накунен, кортҳои миллиш кор накардестай. Коммерсбанк 1000 рубле 158 сомонӣ. Лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем ки момаҷони ма тӯй дора. Амонатбанк 1000 рубле 157 сомонӣ зудтар равона кунитон. Алифбонк 1000 рубле 157 сомону 50 дирҳам. лайкора зер мекунем ва аз хабарҳои имрӯза бохабар мешем. Душанбе сити 1000 рубле 158 сомонӣ агар медоштум ҳозир равона мекардам. Бонки Эсхат 1000 рубле 152 сомонӣ чуба итариш дагай айзанакҳои лаби об пурсидан дар кор. Бонки Ҳумо 1000 рубле 153 сомонӣ и занакҳои об қавру балорам намедонам, фақат войма мекунанд. Бонки Филнка 1000 рубле 152 сомон. бонки охирони имрӯзаи мо Орион банк 157 сомонӣ. аллоҳ ёру мададгоратон.